Эй, братва, зарядили, ман мурдай, мумкина ба телефон занг занам? Созӣ мужик? Салам. Ман ба телефону намегрезам. Ягон кор кардӣ мурдӣ. Че мегӯй? Авача ором бош, Nokia билайн траечка намедизда. Ҳеч хелиёй мешава? Бё чилики пома бимонмуш. Блоки зарядтияк надорӣ? Чӣ? Мегум чӣ блок питания намегардонӣ? Сум надорам, шояд ам себтам адам вети ки буфуршум ша. Шояд мада кроссовкиётам эти? Алло, май телефони рагзаро занг застам. Тез гап шотум камай. Телефони я ношиносай. Бачаҳо шумо дар нос дар кор нест? Ягон чӣ дорӣ? Ман любой чӣ дорам. О, тезам, ҷа биё ман рости салон красоти даям, ждата дорам давай. Ман любой чӣ дорам, носи ёвон, носи хуҷан, носи кулоб. Ты хушрӯ гап мезанӣ ванаки? Ягон чӣ мегире, на? Як-ду халта мегирем. Ба кала гирифтам мевардорем шон. Бача, киҷо гирехтесин? Бача, ман худам мефаҳмам, раҳмат. Салом, брати моям, носи кулларо овардам. Биза биё ҷама ва телефони я бегона занг застам. Тарматам хати мои ҳама каса ҳамҷоем биё. О, ҳамуҷа мешава. Одамо табуга ҳамҷа бигираншон. О, просто сума биги биёр. Ман наметонам инҷа панҷако гаштестаям. Имрӯз носи кулобӣ надорум мужик. Баъд телефонаи ман эсай бо занг назанида. Раҳмат, брат. Бая чӣ пурсам? Гнатка. Тай ҳамвоӣ? Чӣ мегӯй? Носи свежи дорӣ? О, дорум носи урусӣ, носи узбакӣ, носи кулобӣ, любой нос ҳаст. Рафтем мустарак? Чӣ? Харидан мехоҳам. Розӣ? Биё бешихӣ ты мулесаи, ҳа? Ба фикри ту киям? Братан, кришаи ма уса нисида лабой сида ҳастай. Панҷако ҳамиҷа даям. Ҳамин кортада дар корай? Бия бурхта бия ганило ёри майдаи. Хати панҷакоӣ? Ҳо. Хати панҷакоӣ? Ҳо. Ты чӣ ба телефони мара гирифтӣ? Мирғ ҷода биши? Не, дар кор нест. Тра давнав гардиш меқапам. Ба сари ман назайра, брат. Моя халта овардагӣ мезани ту? Ҳой. Я сомон мешаване. Чӣ? Не ки тез биё ки ман ба телефони бегона занг задестам. Чӣ ура қапидан? О, бахшиш, ба фикр номероро хато гирифтам. Ҷуром лесо қапидан барои нос. Бахшиш. Бляд. Бахшиш, брат. Ама 100% туғрия. Яке бо телефонта следит кунам? Мада пофига да панҷако 100%. Мегум ки ман задагимшон. Бешухӣ? Гап нест. Номи ту чие, брат? Шанталам, брат. Биё аз замин бигӣ, брат. Авча биё я бур аз замин бигӣ. Не, ман ту хализгин ка рақс карда метавонам. Як де, бигӣ. Не, ты слишком бад гузарон дига, аммо. Ман тра гуфтам ки 8 халта дар корай. Ором боше, бача. Телефон омада? 8 халта. Гушқумара, бача, ты наметони ба телефони ма хе гап за. Ман чӣ кор кардам ки? Ты наметони харид фурӯша ба телефони ма гап зани. Барои чӣ ман наметонам ба телефони ту гап зада нашуди гапо? Барои ки ма гуфтестам, наметони. Ба фикри ман метонам. Мада наплеватай. Ман суми зангзагӣ ман метамад. Не, ман худам метам шо. Чӣ хеле метӣ? Ай сумои ки озида киса май. Ту телефон дорӣ маънаи ура надора ки ту гарени. Ты ҳақ надорӣ ки просто биё телефони маро бигирӣ бизнеса крутит кунӣ, нос бифурӯшӣ. Ман бачаи хубам. Ягон проблема дорӣ? Ҳо. Як ба як занӣ? Ҳо. Ду ҷамъи ду чанд мешава? Ду 4 мешава, ай қал. 4 мешава, ай ты чӣ? Ай ман 10. Бо ҷамъқул ором шав. Рафтем як ба як бизанем. Ой, сигушку ман носи кулобии свежи дорам. Ой, ту ҷо паимра нигоҳ ка байст. Мара нарасе, бача. Авача мара нарас чока дестай? Чокасе? Баландтар гап за метонӣ? О, чӣ бане? Хол мекунӣ телефонта медиздам? Шояди ҳаётай. Бедор шо. Ту қалӣ? Ҳо. Бешухӣ? Ҳо. Ту далбаёбӣ. Бесавод. Ман да инҷа зиндагӣ мекунам. Иштияк? Ман да инҷа 16 сола зиндагӣ мекунам. 16? Ҳо. Ман 16.5 сол зиндагӣ мекунам. Ман носи қуввата дорам. Кай меои? Чӣ нигоҳ дорӣ? ҳичи мара метавонам ай чизои ягон чия бихарам. Чӣ мехоҳӣ бихарӣ? Не, ҳичи намехарам. Ҳозираштам не, бо темболида иҷа. А ты чӣ мегардонӣ барода? Ман мехарадам ки. Ман любой чӣ дорам. Нос, пост, любой чӣ, носи кулула. Носи кулула слабия. Любой намуд сортиш ҳастай, любой шаҳр. Фақат сухан ка. Номерота ман да бинависам. Мо из намедонем чӣ бихарам, на ки баъд носи кулобӣ мумкин бихарам. Лайкмониро фаромӯш накунед.